ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар гардиши Ленинград, ноҳия Рудакида қарор дорем. Дар ин ҷо гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад чойхона ва рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Корхонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, аз ин тараф ҳам роҳ аст ва худи корхонаи фурӯшӣ. Заводи ремезаи пешина мебошад дӯстони азиз. Дар даруни завод корхонаи феррибарорӣ, яъне маводи зарфшӯӣ. Ин даромадгоҳи корхона мебошад. Худи корхона 250 метри квадрати аст дӯстони азиз. Ва вақте ки медароем ба тарафи дасти рост мегардем, дар ин ҷо утоқи кори дӯстони азиз. Камераҳои назоратӣ ҳамашон ҳастанд. дӯстони азиз, даруни корхонаро нишон медиҳем, баъд аз он маҳсулотро нишон медиҳем ва баъд аз он мегузарем ба техникаҳое ки дар даруни корхона ҳаст. Як чизи дигарро хотир расон мекунем ки баробари харидкунии корхона шумо соҳиби ду мошин мешавед: Opel Zafira ва Mercedes Vito. Ин мошинҳо барои дастафкаи борҳои шумо мешавад, барои дастафкаи маҳсулотҳо ба ҳамаи бозорҳои кишварамон. дӯстони азиз, маҳсулотҳо дар бисёре аз шаҳру ноҳияҳои кишвар шиштагиай даромади хуб дорад корхона. дӯстони азиз, корхонаи маводи зарфшӯӣ мебарорад дӯстони азиз, яъне ферри, айна, жидкая мила, освежитель, тирезашӯяк, маводи зарфшӯӣ барои шустушӯи либосҳо, посудаҳо ва ғайра. дӯстони азиз, белизнаам мебарорад ва дигар маводи зарфшӯӣ. ҳозир бошад мегузарем ба техника. Ин утюг мебошад дӯстони азиз. дар ин ҷо бошад дута видуватель ва печка. Якташ рангаш кабуд, якта дигараш сурх. Ин термотуннел мебошад барои упаковка. Ин миксер мебошад. дар бочкаи сафед оби филтршуда ва 3 бочкаи кабути дигар барои нигоҳ доштани ферри дар кор ҳастанд. ин элак мебошад барои айна ва ин миксер барои айна. ин бошад компрессор. дастгоҳҳоро боз як бори дигар номбар мекунем. видуватель 500 мл грамма, видуватель қулаби 5 литра, 3 литра, утюг, термотуннел, миксер, филтр, 3 бочка барои ферри, миксер барои айна, элак барои айна. марҳамат дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, корхонаи хуб аст. борҳош дар бозорҳо шиштагӣ бисёр шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурида дастафка доранд дӯстони азиз, яъне мебаранд дар бозорҳо бора тақсим мекунанд. кор 100% даромади хуб дорад. сабаби фурӯхтан срочна сум дар кор аст дӯстони азиз. барои ҳамин мефурӯшанд. бизнеси тайёр камбудӣ надорад. транспорт ба шаҳра ҳаст. барқ ва об доимӣ, ҳуҷҷатҳо ҳамаш 100%. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида маслиҳат кунед, чунки нархи корхона бо маслиҳат мебошад дӯстони азиз. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.